ҷавобгарии чанд нафар барои боло бурдани нархи гӯшт. чуноне қаблан иттилоъ дода будем, бо мақсади пешгирии худсарона боло бурдани нархи маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷониби кормандони милисияи пойтахт рейду амалиётҳои санҷишӣ гузаронида шуда истодааст. махсусан болоравии нархи гӯшт дар бозорҳо ва марказҳои савдо ба мушоҳида мерасад. аз ҷумла зимни санҷиш муайян карда шуд, ки шаҳрвандон ҷалилов абдуғаффор, келдияров бобоҷон, исмоилов исомиддин, каримов аҳад ва раҳимзода азиз, ки дар маркази савдои баҳор садбарг ва хиёбони рӯдакӣ дӯкони гӯшт доранд, худсарона нархро боло бурданд. нархномаи гӯшт дар дӯкони онҳо 75 сомонӣ навишта шудааст, вале ба шаҳрвандон 1 килограмм гӯштро аз 95 то 100 сомонӣ ба фурӯш гузоштаанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурдагон бо моддаи 555 кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои беасос баланд бардоштани нарх протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. баргузории чунин амалиётҳои санҷишӣ минбаъд низ идома дода мешавад. пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. пардифен аз ширкати вегафарм. пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.